салом бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати гузоришҳо. ҷараёни корҳои соҳил мустаҳкамкунӣ ва омодагӣ ба хатарҳои эҳтимолии табиӣ. манбаъҳои об дар вилояти Суғд тоза карда мешаванд. созмони милали муттаҳид аз авҷи нооромиҳо дар Судони ҷанубӣ изҳори нигаронӣ мекунад. дар ноҳияи Рашт ба боғдорон ниҳолҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. истеҳсоли картошка ва баланд бардоштани ҳосилнокии он. амалисозии барномаҳои қабулгардида аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти боло бурдани иқтисоди миллӣ имкон фароҳам овард ки маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ҳар сол ба ҳисоби миёна беш аз 7% афзуда то 4 баробар зиёд шуд. танҳо дар 15 соли охир даромади бюҷети давлатӣ аз 300 миллион сомонӣ то 18 миллиард сомонӣ зиёд гардида даромади аҳолӣ 25 баробар ва пасандозҳо беш аз 85 баробар афзоиш ёфтанд. таъкид гардид дар паёми солонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии мамлакат. ҳамзамон гуфта шуд ки дар даврони соҳибистиқлолӣ аз ҳамаи сарчашмаҳо аз ҷумла аз ҳисоби лоиҳаҳои афзалиятнок барои рушди соҳаҳои энергетика, саноат, сохтмон, алоқа, инфрасохтор, маорифу тандурустӣ ва дигар бахшҳои иҷтимоӣ 88 миллиард сомонӣ равона гардид. идомаи ахбор. дар ноҳияи фархори вилояти Хатлон ба таври дастаҷамъона барқарорсозии қисматҳои осебпазири соҳили дарёи Сурхоб бо истифода аз тахтаҳои оҳану бетонӣ оғоз гардид. бо ин мақсад беш аз 10 адад техника ба кор ҷалб гардида дар ҳудуди деҳоти Зафар бо гузоштани 310 адад тахтасангҳо дар масофати 150 метр хавфи шусташавии соҳил пешгирӣ карда мешавад. гузориши Саидҷафари Маҳмадалӣ аз ноҳияи Фархор. дар ноҳияи Фархор аз ҷониби ситодаи ба ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ якчанд мавзеи осебпазир дар соҳили дарёи Панҷ ва Сурхоб ба қайд гирифта шудааст. барои барқарорсозии қисматҳои харобгаштаи соҳили дарёҳои мазкур ва мустаҳкамсозии иншооти ҳимоявӣ аз ҷумла сатҳҳои муҳофизатӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби таъминоти масъулияти сохтмониву сӯзишворӣ имрӯзҳо дар ноҳия бо ибтикори мақомоти иҷрои ҳукумати давлатӣ аз тарафи кормандони идораи давлатӣ беҳдошти замин ва обёрӣ бо ҷалби сокинон тариқи ҳашар рехтани тахтасангҳо идома дорад. با طریق حشر زیاده از 360 تخته‌سنگ ها تا امروز آماده نمودیم. طبق نقشه 460 تن تخته‌سنگ ها تیار می‌نماییم. برای پیشگیری خوف آفات طبیعی در دهات ظفر نوحه با استفاده از تکنیک‌های ضروری در مسافت زیاده از 150 متر کارهای زمینی انجام داده شد و مسئولین با گذاشتن تخته‌سنگ‌های بتونی و برقرار و مستحکم سازی قسمت راست ساحلی دریای سرخاب شروع نمودند. در حدود نوحه فرخور در دریای سرخاب 17 موضع خطرناک به قید گرفته شده است. حالا با شما در جماعت دهات ظفر در دهه سومانیان در ساحل دریای سرخاب با وصل کنی تخته سنگ‌های آهن و بتونی شروع کرده ایم. با جلب 10 عدد تکنیکا زیاده از 30 نفر اهالی کارها رفته شده است. برای وصل تخته سنگ‌های آهن و بتونی ما اولین درجه کارهای زمینی را به انجام رساندیم. این موضع دهه سومانیان موضع خطرناک برای تهدید محلی اهالینشین قرار داد. ما از همین خاطر تصمیم گرفتیم که اولین درجه همین موضع را مستحکم نماییم. ساحل دریای سرخاب در این موضع بر اثر سیل‌های موسمی و تغییریابی مجرای آب در حالت شستشوی قرار دارد و به اندیشه مسئولین ستاد به حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گردنی ناحیه با گذاشتن 350 عدد چنین تخته‌سنگ‌ها قسمت آسیب‌پذیر ساحل دریا در این موضع به خوف و خطر می‌گردد. با این مقصد با اقدام مقامات اجرایی کننده دولتی همروزه 6 عدد تکنیکا با کشانیدن تخته‌سنگ‌ها و 4 عدد تکنیکا به برقرارسازی قسمت آسیب‌پذیر ساحل دریای سرخاب به کار جلب کرده می‌شود. طبق نقشه چنین کارهای ساحل مستحکم کنی روزهای نزدیک در دهات در قد نوحه نیز شروع گردیده باید تا دوره بلند شدن سطح آبی دریای پنج و سرخاب پورا به انجام رسانیده شود. вилояти Суғд дорои манбаъ ва захираҳои зиёди об аст. тоза нигоҳ доштани кулу наҳр, дарёҳо ва чашмаҳои мусаффои ҳудуди вилоят аз вазифаҳои муҳими сохторҳои марбута ва аҳли ҷомеа маҳсуб меёбад. бо дарки ин бо иқдоми раёсати муҳити зисти вилоят чорабинии дастаҷамъона барои тоза намудани манбаъҳои об ва соҳили Сирдарё гузаронида шуд. гузориши Равзали Раҳмон ва Дилшод Юсуфӣ.
дар ин чорабинии муҳими ҳифзу тоза нигоҳ доштани манбаи оби яке аз дарёи калони минтақа сирдарё шумораи зиёди сокинони вилояти суғд дар рӯзҳои истироҳати гузашта ширкати фаъолона гирифтанд. ин амали ватандӯстона намунаи ифтихору рӯҳбаландӣ аз пешниҳоди чоруми сатҳи ҷаҳонии пешвои миллати тоҷикон президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба ҳалли масоили вобаста ба истифодаи босамари захираи об қабули қатъномаи маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид дар бораи эълони 10-солаи нави байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 мебошад. ҳар фарди ватандӯст дарк мекунад ки дар иҷрои ташаббуси тоҷикистон оид ба масоили об пеш аз ҳама сокинон шаҳрвандони кишвар пешсафу фаъол бояд бошанд. тоза нигоҳ доштани манбаъҳои об аз рукнҳои муҳими масоили вобаста ба ҳифзу истифодаи захираҳои обӣ маҳсуб меёбад. иқдоми раёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти суғд шӯъбаи назорати давлатӣ ва ҳифзи захираҳои обӣ дар вилоят ташкил гардидани чорабиниҳои тозагии соҳили сирдарё аз тадбирҳои экологӣ ва тозагии захираҳои об мебошад ки рӯзҳои истироҳат бо иштироки экологҳо ва ҷалби беш аз 3000 нафар сокинони шаҳри хуҷанд бахусус донишҷӯёни мактабҳои олии касбӣ ва муассисаҳои миёнаи махсуси касбӣ сурат гирифт. дарёи сир аз манбаъҳои асосии об дар минтақа буда қисми он дар ҳудуди тоҷикистон воқеъ аст. дарвозии сирдарё дар шаҳри хуҷанд қариб 7 километр буда масофаи ду соҳили он қариб 14 километрро ташкил медиҳад. тозагии ҳавзаи сирдарё ва ҷараёни дарё омили асосии тозагии оби ин дарёст. иштирокдорони чорабинии тозагии соҳил бо ҳисси баланди масъулият баҳри ҳифзи манбаъҳои оби сирдарё дар кори тоза кардани маҷрои соҳилии дарё ва минтақаҳои соҳили дарё саҳм гузоштанд. хусусан дар ин амри муҳим ҷавонон ба таври дастаҷамъӣ фаъолнокӣ нишон доданд. ва шогирдони мо ҳамеша кӯшиш менамоянд дар ҳамаи корҳои ҷамъиятӣ фарҳангию фароғатӣ ҳамеша фаъолона иштирок намоянд ва ҳадафи асосии мо саҳмгузорӣ дар ободии шаҳрамо мебошад. ин гувоҳи он аст ки ҷавонони мо нисбати эҳтиёт кардани сарватҳои табиӣ ободии кишвар бетараф нестанд, мавқеи худро доранд ва дар ин корҳо фаъолнокии худро нишон дода истоданд. мо ҷавонон хуб дарк мекунем ки ин сарвату ин бойгариҳо барои мо мебошад. зарре ҳам бошад, диёри худро каме ҳам бошад, обод мекунем. дар ҷараёни чорабинии тозагии соҳил маълум шуд ки дар аксари минтақаҳои соҳилии сирдарё ҳаҷми зиёди партовҳои маишӣ ҷамъ шудааст, яъне шаҳрвандони шаҳри хуҷанд ва корхонаву иншооте ки дар соҳили сирдарё мавҷуданд сабаби чунин ҳолати ин захираи калони обианд. барои ман ҳамчун шаҳрванд таассуфовар аст ки соҳилҳои дарё бисёр ҳам ифлос шудааст. шаҳрвандон масъулият эҳсос намекунанд ки бояд ки атрофи дарёи сир дар гӯяе ки оби нӯшокӣ ҳаст бояд доимо тоза нигоҳ дошта шавад. ин об ин ҳаёт аст. дар солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018 ва 2028 дар ҷаҳон қабул карда шуд. бинобар ин масъулияти шаҳрвандони тоҷикистон бояд ки баъди ин дучанд шавад. ин як сарвати бебаҳои тоҷикистон аст ва бояд ҳамчун гаҳвараки чашм обҳои тоҷикистонро ҳамчун бойгарии асосии тоҷикистон нигоҳ дорем. раёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти суғд барои тозагии соҳили сирдарё ва ҳифзи захираҳои обӣ тибқи қонунҳои амалкунанда чораҳои назорати давлатиро амалӣ менамоянд. дар баробари ин дар тозагии оби дарё ва тозагии соҳилу минтақаҳои назди соҳилӣ ҳамагон бояд масъулият эҳсос намоянд. дар ин маврид маърифати экологӣ дар ҷои аввал меистад, вале ҳолатҳое ҳастанд ки бемасъулиятию бепарвоии идея аз шаҳрвандон боиси ифлоси оби дарё ва соҳили дарё мешавад. дар ҷараёни чорабинии тозакунии дастаҷамъии баровардани ҳаҷми зиёди партовҳо аз соҳили сирдарё шаҳодати ин аст. мавзеъҳои фарҳангию фароғатӣ ва гулгашту хиёбонҳои соҳили сирдарё тозаву озодаанд. ҳудуди як қатор иншооте ки дар минтақаҳои назди соҳилӣ воқеанд сабзу хуррам карда шудаанд, вале шафати як қатор иншооти дигаре ки дар минтақаҳои назди соҳилии сирдарё дар шаҳри хуҷанд бунёд ёфтаанд ба талаботи тозагии соҳил ҷавобгӯ нестанд. маҳз чорабинии экологӣ имкон дод ки ин мавзеъҳои ҳавзаи сирдарё тоза карда шаванд. аслан тозагии ин ҳудудҳо аз ҷониби масъулону кормандони иншооту муассисаҳо бояд таъмин гардад. масалан дар соҳили сирдарё 3 варзишгоҳи хурд мавҷуд буда дохилашон тозаву озодаанд, вале шафати онҳо ҳатто ба мавзеи партови сахти сохтмонӣ табдил ёфтааст ки бевосита дар соҳиланд. чорабинии экологии тозагӣ ба масъулони ин гуна муассисаҳо ва ба ҳар як шаҳрванд бояд намунаи кори тозагии оби дарёву соҳили он бошад, зеро оби сирдарё ин сарвати об бойгарии ҳамагонист.
سازمان ملل متحد از اوج ناآرامی‌ها در سودان جنوبی اظهار نگرانی می‌کند. همه روزه در برابر ترک منزل کردن هزاران نفر در این کشور مرگ ساکنان آسایشته به قید گرفته می‌شود. بر اثر تیرپرانی در یک مؤسسه تعلیمی شهر سن برناردینو ایالات‌های متحده آمریکا یک آموزگار و یک خواننده 8 ساله جان باختند. شرح خبرها از خارج مملکت. дар штатҳои муттаҳидаи америка боз тирпаронӣ ба амал омад. ин навбат марди 53 сола дар муассисаи таълимии норт парки шаҳри сан бернардинои штати калифорния аз яроқ оташ кушод. дар натиҷа 2 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар маҷрӯҳ шуданд. мувофиқи маълумоти расмӣ силоҳбадаст вориди бинои муассисаи таълимӣ шуда, зани худро ки ба хонандагон дарс медод ба ҳалокат расонд. аз тири силоҳбадаст чанд хонандаи дигар шадидан захмӣ шуда, як духтарчаи 8 сола аз ҷароҳати вазнин дар беморхона ба ҳалокат расид. пас аз ин амали ҷиноӣ силоҳбадаст ба худкушӣ даст задааст. кормандони мақомоти полис сабаби тирпаронии маргбор дар муассисаи таълимии сан бернардиноро муноқишаи оилавӣ манидод карданд. роҳбари полиси сан бернардино бар расонаҳо гуфтааст, ки марди 53 сола бо муаллимаи ин мактаб чанд моҳ қабл оила барпо карда, дар ин муддат миёни онҳо муноқиша сар задааст. дар мактаби норк парки шаҳри сан бернардинои америка кӯдакони 5 то 12 сола ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. аз сабаби он ки дар шаҳри сан бернардинои америка охирҳои соли 2015 амали террористӣ анҷом дода шуда буд, аз чунин ҳодисаи тирпаронӣ мардум ба таҳлука меафтанд. созмони милали муттаҳид вобаста ба бад шудани вазъият дар судони ҷанубӣ бонги хатар мезанад. танҳо ҳафтаи гузашта аз сабаби хушунат ва даргирии мусаллаҳона 6000 аҳолии ин кишвар тарки манзил карда ба наздикии марзи уганда фирор намуданд. сабаби нооромиҳои дохилии судони ҷанубӣ ин муноқиша миёни ҳар гуна қабилаҳо мебошад. сокинон аз сабаби рафтори номатлуби нерӯҳои ҳукуматӣ ҳангоми амалиёти дастгиркунии ҷудоихоҳон тарки манзил мекунанд. дар шаҳри убовии судони ҷанубӣ дар натиҷаи задухӯри мусаллаҳона миёни хизматчиёни артиш ва гурӯҳҳои ҷудоихоҳ 16 нафар сокинони осоишта ҷон бохта, 10 каси дигар захмӣ шуданд. судони ҷанубӣ соли 2011 истиқлолият ба даст овард, вале бо сипарӣ шудани 2 сол ин кишварро ҷанги шаҳрвандӣ фаро гирифт. ин ҳолат боиси гуреза шудани зиёда аз 2 миллион аҳолӣ гардидааст. дар қисми шимолии франсия дар урдугоҳи гурезагон сӯхтори шадид ба амал омада 6 нафар маҷрӯҳ гардиданд. таври васоити ахбори оммаи маҳаллӣ гузориш медиҳанд, сӯхтор тамоми қароргоҳро ки дар он муҳоҷирон аз чӯб барои худ сарпаноҳ бунёд карданд фаро гирифтааст. кормандони мақомоти полиси франсия сабаби сӯхторро дар задухӯрд миёни гурезагон арзёбӣ карданд. дар қароргоҳи муҳоҷирон дар қисми шимолии франсия 1500 нафар зиндагӣ мекунанд. собиқ губернатори штати тамаулипси мексика томас ярингтон ки дар ҷустуҷӯи байналмилалӣ қарор дошт, аз ҷониби кормандони мақомоти полиси италия боздошт карда шуд. прокуратураи мексика барои дастгир кардани номбурда соли 2012 иҷозат дода буд. томас ярингтонро дар мексика дар робита доштан бо гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятпеша, тақаллубкорӣ ва ришвагирӣ гунаҳгор медонанд. рӯзҳои наздик ярингтон ки барои додани маълумот дар бораи маҳалли зисти ӯ ҳукумати мексика $800,000 мукофот таъин карда буд, аз италия ба мексика истирдод карда мешавад. дар пойтахти мексика шаҳри мехико бинои таваққуфгоҳи нақлиёт ки сохтумонаш идома дошт фурӯ рехт. дар натиҷа 6 нафар ба ҳалокат расида, зиёда аз 20 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. дар маҳалли ҳодиса корҳои ҷустуҷӯи наҷотдиҳӣ идома дорад. бо кадом сабаб бинои таваққуфгоҳ фурӯ рехтааст дақиқ нест. дар хонамузоядаи сотбис қиматтарин гӯшвораҳои алмосӣ дар дунёро ба фурӯш мегузоранд. ҳалқаҳо аз 50 то 68 миллион доллар арзиш доранд. ҳар ду гӯшвора 16 майи соли равон дар хонамузояда дар женева ба фурӯш гузошта мешаванд. гӯшвораҳо аз ду навъи алмоси нодир омода карда шуданд. намояндагони хонамузояда изҳор медоранд, ки ҳалқаҳо дар алоҳидагӣ ва ё ҷуфт фурӯхта хоҳанд шуд. дар доираи сиёсати дарҳои бози ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва бо ташаббусҳои бевоситаи роҳбарияти ду давлати ҳамсоя тоҷикистон ва ӯзбекистон имрӯз парвози нахустин дар хатсайри тошканд-душанбе баъди 25 соли танаффус анҷом дода шуд. тайёраи ширкати ҳавопаймоии ӯзбекистон ҳаво юлларӣ ба фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе фуруд омад ва нахустин парвоз дар хатсайри мазкур бо муваффақият сипарӣ шуда рӯйдоди таърихӣ гардид. ифтитоҳ
ифтитоҳи хатсайри нав дар рушди муносибатҳои фарҳангию тиҷоратӣ байни ду давлат мусоидати фаъол намуда дар рушди иқтисодиёт, рафту омади мусофирону интиқоли молу маҳсулот заминаи хуб фароҳам меорад. мусофирон кушодашавии хатсайри нав байни Душанбе Тошкандро нишонаи сиёсати хирадмандонаи роҳбарияти олии ду кишвар ба ҳам дӯст маънидод намуда иброз медоранд, ки аз ин пас метавонанд ки бе ягон мамоният рафту омад намоянд. Зеро баъд аз 25 соли таваққуф имрӯз 11 апрел бори нахуст ба Тоҷикистон тавассути ҳавопаймо парвоз анҷом доданд. баъзе мусофирон, ки бори аввал ба Тоҷикистон омаданд, аз истиқболи самимию меҳмоннавозии тоҷикон изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд. аз ин пас ҳафтаи 2 маротиба аз ҷониби ширкати миллии ҳавопаймоӣ Узбекистон ҳавоюлларӣ ва назар аст, ки аз тарафи ширкати ҳавопаймоии Somon Air чунин сафарҳо ҳафтаи 2 маротиба анҷом дода шавад. мавриди зикр аст, ки дар муносиботи гуногунҷанбаи Тоҷикистону Узбекистон марҳилаи нави тақвияти ҳамкории мутақобилан судманд оғоз гардидааст. баргузории ҷаласаи комиссияи муштараки байни ҳукуматии иқтисодию тиҷоратии Тоҷикистону Узбекистон, ки чанде қабл дар Душанбе доир гардид, шаҳодати ин гуфтаҳост. ду кишвари ҳамсоя дар доираи тақвими ҳамкориҳои иқтисодӣ созишномаро дар бахши нақлиёт ба имзо расонида буданд, ки тибқи он дар соли 2017 парвозҳои мустақими ҳавопаймоҳо байни Душанбе ва Тошканд ва ҳаракати қатораҳо ба роҳ монда мешавад. дар ин самт вазорату идораҳои марбута ҳар ду кишвар тадбирҳои зарурӣ андешиданд. натиҷаи ин буд, ки дар моҳи феврали соли ҷорӣ аввалин ҳавопаймои Тоҷикистон тариқи хатсайри Душанбе Тошканд парвоз анҷом дод. бояд гуфт, ки дар тақвияти ҳамкориҳо ва бо мақсади дар оянда устувор гардидани муносибатҳои иқтисодии дуҷониба гузаронидани намоишҳои молу маҳсулоти ҳар ду кишвар ба роҳ монда хоҳад шуд, ки дар ин замина аз 17 то 21 апрели соли ҷорӣ намоиши маҳсулоти саноатии ҷумҳурии Узбекистон дар маҷмӯаи савдои пойтахт 90 баргузор хоҳад шуд. дар ин бора дар нашрҳои минбаъдаи ахбор ба таври муфассал иттилоъ хоҳем дод. идомаи ахбор. дар ноҳияи Рашт намоиш фурӯши ниҳолҳои сояафкану мевадиҳанда баргузор гардид. дар шорабинии боғдорони 8 хоҷагии ноҳия 17 намуди ниҳолро, ки ба шароити маҳал мутобиқ мебошанд, пешкаши харидорон карданд. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи Рашт. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади рушди соҳаи боғдорӣ тадбирҳои заруриро роҳандозӣ мекунад. аз ҷумла ташкили ярмарка фурӯши ниҳолони мевадиҳанда ва сояафкан дар маркази ноҳияи Рашт яке аз роҳҳои муаррифии навъҳои нави ниҳолони серҳосил барои бунёди боғҳои нав дар минтақаҳои кӯҳистон ба шумор рафта, бадин васила метавон истеҳсоли меваҳои хушсифатро дар ноҳияҳои Рашту Нуробод, Тоҷикободу Лашт ва Сангвор барои содирот зиёд намуд. айни ҳол дар ноҳияи Рашт 8 хоҷагии давлатӣ ва деҳқонӣ фаъолият дошта. аҳли заҳмати хоҷагиҳо асосан ба парвариши ниҳолони мевадиҳандаву сояафкан машғул буда. айни ҳол деҳқонон нигоҳубини 17 намуди ниҳолони себунок, чормағзу зардолу, олучаву гелос ва дигар навъҳои серҳосилро ба роҳ монданд, ки дар бозорҳои ҷумҳурӣ ва берун аз он харидорони зиёде доранд. боғҳои нав дар асоси ҳамкории олимону мутахассисони маҳаллӣ бунёд карда мешаванд, то дар оянда ҳосили дилхоҳ ба даст оварда шавад. зеро талаботи бозори имрӯзаро ба инобат гирифта, дар ин замина боғҳо аз ниҳолони серҳосилу меваҳои хушсифат бунёд хоҳад шуд, то шӯҳрати аз дастрафтаи боғдорони ноҳияҳои кӯҳистон аз нав барқарор гардад. хушбахтона имсол деҳқонони хоҷагии мо зиёда аз 100 000 вех ниҳол парвариш ва истеҳсол намуданд ва имрӯз барои ярмарка барои мардуми ноҳия пешниҳод намуданд ва имрӯз мо зиёда аз 8 нави себ, 6 нави нок, 4 нави гелос ва 9 намуд нави зардолуро пешниҳод намудем. дар хоҷагии мо навъҳои ниҳоли сояафканам парвариш меёбад, аз ҷумла навъҳои айлан, каштан, арча ва дигар намуди ниҳолҳо. мутахассисони соҳа нақши хоҷагиҳои ниҳолпарвариро дар рушди соҳа манфиатовар маънидод мекунанд.
зеро давоми солҳои охир беш аз 400 гектар боғҳои замонавӣ бунёд шуда истеҳсоли мева низ афзуда истодааст. аз ҷумла фаъолияти бо низоми хоҷагиҳои ниҳолпарварӣ имкон дод ки соли гузашта зиёда аз 200 000 бех ниҳолони гуногун ба фурӯш бароварда шавад ва ҳамзамон аз ин ҳисоб 140 гектар боғҳои нав дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ бунёд гардида дар соли равон ин рақам боз ҳам бештар хоҳад шуд. мувофиқи нақша дурнамои ноҳия бояд дар майдони 325 гектар мо дар давоми 5 сол боғ бунёд намоем. имсол тасмим гирифтем ки дар майдони 70 гектар боғ бунёем. барои ин мо ҳамаи заминаҳомо ҳастанд. 8 ниҳолхона дорем ки дорои 98 000 бех ниҳол мебошад ва имконияте дорем ки бо сарбаландӣ нақшаи бунёди боғро иҷро намоем. ҳамин тариқ баргузории ярмарка фурӯши ниҳолони мевадиҳандаву сояафкан дар маркази ноҳияи Рашт имкон фароҳам овард то деҳқонон бо интихоби навъҳои нави ниҳолон майдони боғҳоро зиёд карда дар таъмини бозорҳои кишварамон бо меваҳои хушсифат саҳми босазои худро гузоранд. идигули маҳмуд додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. истеҳсоли картошка ва баланд бардоштани ҳосилнокии он мақсади асосии хоҷагидорони шаҳру деҳоти Панҷакенти вилояти Суғд. дар айни ҳол дар шаҳри Панҷакент беш аз 4000 хоҷагии кооперативӣ, тиҷоратӣ, оилавӣ ва инфиродӣ мувофиқи нақшаи дурнамои кишти картошка дар майдони 2300 гектар анҷом дода шуд. барои рӯёнидани ҳосили баранди картошка тибқи шартнома аз Федератсияи Россия тухмиҳои навъи беҳтарин ворид гардида дар майдони 180 гектар кишт карда шуданд. гузориши Фарҳоди Раҳмат аз шаҳри Панҷакент. раёсати кишоварзии шаҳри Панҷакент дар якҷоягӣ бо хоҷагиҳои деҳқонӣ ва саҳмдорон тасмим гирифтааст мувофиқи дурнамо имсол дар майдони зиёда аз 2300 гектар кишти картошкаро анҷом дода ҳосилнокӣ ва дурнамои истеҳсолро бо истифода аз таҷрибаҳои нав аз нақшаи пешбинишуда зиёд иҷро намояд. бо ин мақсад ба миқдори 200 тонна тухмии серҳосили картошкаи навъҳои Гала ва Ред Скарлет аз Федератсияи Россия ворид карда шуда ба кишоварзон пешниҳод намуданд. соли ҷорӣ бо иқдоми пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ барои ғанӣ гардонидани дастархони деҳқонон ва инчунин барои иҷрои барномаи озуқаворӣ дар ноҳияи Панҷакент барои 2300 гектар картошка киштидан будан иқдом гирифтем. барои васеъ кардани майдони кишти барвақтии картошка дар ҷамоати Сараз ва дигар ҷамоатҳо оғоз гашт кишти картошка ва имрӯз 180 тонн аз Федератсияи Россия картошкаи тухмӣ навъҳои Гала ва Ред Скарлет ворид гардид. ин бори аввал аст ки дар ноҳияи мо ин навъҳо ворид мешаванд ва ин навъҳо бо серҳосилии худ ва бо тезрасии худ фарқият доранд. тавре аз раёсати кишоварзӣ иттилоъ доданд ин навъи тухмӣ қаблан дар шаҳри Панҷакент таҷриба карда шуда деҳқонон аз ҳисоби он ҳосили дилхоҳ ба даст оварда буданд. вале давоми чанд соли охир бинобар ворид нашудани он кишти ин навъи тухмӣ аз байн рафта буд. хоҷагидорон то ин муддат тухмиҳоро аз ноҳияҳои кӯҳистони Мастчоҳ ва шаҳристону ноҳияи Деваштич дастрас менамуданд ва имрӯз аз нав барои кишту парвариш аз ширкатҳои бонуфузи тухмипарварии Федератсияи Россия ворид карда шуд. картошки барвақтӣ аз ҳашаротҳои зараррасон ба мисоли кӯҳии картошка ва зараррасони дигари хеле ҳам хафноки он ҳонгози каларадӣ эмин меистад. барои ҳамин ин ду навъ тақрибан дар 90 рӯз мерасанд ҳосилашон ва ҳосили хуб ҳам медиҳанд. ин навъҳо чӣ ки мебинем аллакай сертификатсия шудаанд аз назорати карантинҳои фитосанитарии вилоят гузаштаанд дорои сертификатҳо мебошанд ва барои кишт кардан дар мавзеи водии Зарафшон хеле ҳам мувофиқ ҳастанд. бояд қайд намуд ки тухмии ин навъи картошка нисбати тухмиҳои маҳаллӣ серҳосил буда бо риояи дурусти қоидаҳои агротехникӣ аз 1 гектар 250 то 300 центнер ҳосил рӯёнидан мумкин аст. ҳолонки аз тухмии картошкаи маҳаллии соли гузашта кишт намуда 235 центнер ҳосил рӯёнида шудааст. ҳамин лундаи картошки тухмӣ аз 3 неш зиёд бошад он вақт ин тухмӣ ҳосили баланда метиҳад. нави Гала ин яке аз сортҳое аст ки
дар вақти шинондан аз ҳар хел касалиҳо камтар эмин мебошад ва ҳосилнокиаш дар ҳар як навдеш аз 20 лунда то 15 лунда. тухмиҳои нави гала ва ред скарлет ки репродуксияи дуюм асту нав ворид карда шуданд, дорои сертификати махсус буда хоҷагиҳо то 3-4 сол имкон доранд аз тухмии ин нав кишти картошкаро бароҳ монанд. айни замон барои дастрасии хоҷагидорон ба ин нави тухмӣ дар 3 мавзеи шаҳри Панҷакен назди бозори марказӣ, ҷамоати деҳоти Саразм ва анбори хоҷагии ниҳолпарварии шаҳр тухмиҳои нави картошка захира ва барои фурӯш пешниҳод шудааст. дар назар аст ки рӯзҳои наздик барои мавсими кишти баҳорӣ боз 200 тоннаи дигар ин нави тухмӣ ворид карда мешавад. ба ҳисоби мутахассисон 200 тонна тухмии ворид гарида ба 100 гектар заминҳои кишоварзӣ басанда аст ва ин сол дар нақша аст ки то аз ҳисоби 400 тонна тухмии ворид гарида дар 200 гектар заминҳои кишт ин нави тухмӣ таҷриба карда мешаванд ва аз ҳисоби ҳосили он солҳои минбаъда дигар хоҷагиҳо низ таъмин карда мешаванд. айни замон кишту кори баҳорӣ дар хоҷагиҳои шаҳри Панҷакен авҷу вусъат доранд. то имрӯз хоҷагиҳо дар 180 гектар замин кишти картошкаи барвақтиро бароҳ монданд. аъзо ва саҳмдорони хоҷагиҳо ният доранд ки бо мусоид омадани иқлим кишти баҳориро суръат бахшида ба рӯёнидани ҳосили баланд комёб гарданд ва дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳмгузор бошанд. фароди раҳмат, шаҳри Панҷакен, барои барномаи ахбор. тамошобинони муҳтарам, нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахбор инҷо ба поён мерасад. шуморо бо дигар хабару гузоришҳо дар нашрҳои минбаъда ошно хоҳем сохт. хайр, саломат бошед.